салом алайкум бародарони азиз. Имрӯз мо видео мекунем дар бораи ҳамстер ва табс ва бисёре подписчикҳо гуфтанд ки ака дар бораи ҳамин ҳардуш видео кун. Охирон бор видео кардагии ман где-то 20 рӯз шид, где-то 20 рӯз ёки 17 рӯз шид. Хай мебинем бародаро, дуруни табс ва ҳамстер комбат медроем. ҳамстер комбат бародаро абнавид кардагиян ва бародаро як хабари нава ман ҳозир ай твиттер ай канали ҳамин худи табсваб дидум. Мегӯянд ки шумо набояд ки аз 50 миллион тире 100 миллион балансонда кам мисол монета дошта бошед. Мисол аввал чун гуфтанд ки ҳамаша дар скорс бизанед, мисол гуфтанд ки монета муҳим нест, главни скорс муҳимай. Ака гуфтастанд ки скорс муҳимтарай дар инҷа, не ки бо монетаам дар баланстон нигоҳ дорем гуфтасай. Мисол камтарак 50-100 миллион зиёдтар нигоҳ дорем дар баланстон. И обязательное бародаро. Ва боз як хабари дига ки бародаро ба 3 аккаунт истифода набаред ҳамстера. Агар 3 телефон дошта бошен хубтарай. Ма шумо ҳозир як совет метем, мисол медорен чи настройкада, настройкашда якта аккаунти главни мисол ба қувваттаринтон мегирем, мисол скоросташ 1-1.5 миллион зиёд боша, мисол ҳамора мегирену главни мекунен телеграмтонда, телефони худтонда, мондаги асалинои нодаркориша мисол кам боша, скоросташ 500 000 300 000 боша, дар дигар аккаунт, яъне ки дар дигар телефонотон метавонед ки бигирен. Вообще нельзя, мумкин нест ки мисол 2-3 аккаунт кати истифода барем. Вақте ки охир шуда сум доданда, баъд может быть аккаунти шуморо заблокировать мекунанд. Хеле ки ай ноткоин дар ман гуфта будам, одамо бовар накардан, ай бисёриҳошона дар бораи мисол 2-3 аккаунт нему ай причинаи автокликеру ҳам хеле чизо аккаунтҳошона банд кардан. Ва мисол медроен обновления, мисол daily reward ҳар рӯз мегирен, заклеймит мекунен, так мебиён шрифта чӣ мекунен, меёвен ба daily комбоҳоро меёвен бародаро. Главни картаҳо ма як савел метавон бародаро, якум инами маркетса ай 15 уровень боло кунен ҳамаша. Ай 15 ягонта кам набоша. Ҳамаша ай 15 боло кунен. Payer темам ам хеле ай 13-14 боло кунен ҳамаша карочи. Дальше мерем legal ай 12 боло шава мешава, 12-13 ам хеле боло кунен мешава. Ҳамаша бикшоен. Прибыльнитарин чизо карто бардаро давлатҳоянд. Ина Ҷапан мисол, иҷара намедонам куҷояй, Индия 7 миллион да 6ка, мисол 11 миллион да 8ка, ё Бангладеш ҳамаш хубай. Мисол Индонезия 8 миллион, Ветнам, Австрия 3 мисол дка метия 3 миллион да. Мисол ҳамаша мекушем ба спешиал. Бо спешиалда бардаро ду картаи нав додиянд. New card мисол медроен new card агар накушода бошен ай ҳаминҷа мекушоен. Дальше мисол кор кардан мегирем. Баъд ай ҳама прибыльнитарин инамиш бардаро, инами главниш. Ба ин хеле кушода рафтан мегирем. Ҳами спешиал ай 10 боло боша мешава, барош ки чиёш қиматай, картошон қиматай, барои мулучи 10 левелай мисол 12 левелай кунен мешава. Ай ма ягонта ай 10 кам нест, ай ҳамаш қариб ки бисёриёш 16-15. Инам хеле мекушоен картора. Баъд ҳар рӯз комбо мегирем бародаро, кор мекунем главни. Баъд шумо да як совет метам, мисол ҳар вақте ки бародаро мисол мастер да мегзаре, мисол легенда да шумо да балансо 40 миллион астай, ҳамаи ура да скорс назанед. ждат кунем 50 миллион шава, мисол мастер мегзарен, баъд нимша 20 ё 30 миллион ша гирен да скорс занед. Мисол бо ждат мекунем грандмастер шуден, бо ждат мекунем ки мисол 200-300 миллион шава, ай 200-300 миллион 100-200 миллион ша мегирен скорс да мезанен. Ёки як совети дига шумо да мисол ҳозир скорости ма як рӯзда где-то 36 миллион монета чӣ мекуна, добиват мекуна. Ма ай ҳамун 36 миллион тақрибан 17 миллион ша мегирам, 50%, яъне 50% ша мегирам, 17 миллион ша ҳар рӯз да скорс мезанам.
50%-иш да баланс места, 50%-иш да скорост мезанам. Ба фикрам ҳами совети ҳама хубтарай. Инам хеле короче баъд одамое ки кошелёкошона қуш накардагиянд дуромада қуш кунен через Tonkeeper, Tonhub ва дигар чизо ва реферала мисол гирен дар ягон YouTube видео кунен, дар Instagram видео кунен, гап занен, силкотона монен бо одамо медурая шумода ҳарчи бо плюс меша камтарак боша. Ина баъд акун меравем чида TapSwapда. Ва чӣ хеле ки гуфтум бародаро, ҳатман чӣ кунен ҳамстера зиёдаи 500 миллион шуд дар балансо монен беста. Дар TapSwap медароем как шуда клик иҷада. Инҷам копияи ноткоинай. Копияи ноткоинай. Иҷадам главни уровень гузаштан дар корай. Ай мақсад уровень фоидааш чия ки бародаро, уровень вақте ки уровень шумо баланд мешава, вақти сум тақсим кунида камтарак суми шуморо зиёдтар рой мекунанд. Дар инҷа буст мақсад мультитап. Ман совет метам ки мисол мультитап energy limit ай 15 зиёд накунен. Бота қуш мекунен, инам 5 мекунен максимална ва иёра ай 15 зиёд накунен. Дальшиш муҳим нестай. Баъд таск дар инҷа мебиен подписатсия мекунен, 600 000 мегирен ва дар инҷа 3 миллион через Binance мегирен. Баъд лига ай инҷа поли лигаора чӣ мекунен? Грифта мегирен, заклеймит мекунен ва реферал чӣ мекунен? Даъват мекунен. Ай рефералорам кор мекунем бародаро. Статистикаша мебинем бародаро. Статистикаш уже 258 триллион задаян. Ба фикри ман средная цена мегум. Ба фикри ман ки мисол ҳами 40 миллионе қимат ҳастай, может бит зиёд ай $100 нашава, барои чӣ ки ноткоин ҳамагӣ 23 триллион буд. Иҷада боша 258 триллион. Ҳамаш фарқ дора бародаро. Барои ҳамун ман ягон ҷо надидим нархша, просто средная цена за ҳами 50 миллион 40 миллион ба фикри ман $100 мешава максимум. 10 миллион 20 миллион дошта бошен, может бит $50 $70 бишава. Инам хеле мақсад совет. Автокликер чӣ накунен? И автокликер нестай? Айма мақсад дар Samsung бисёр одамо автокликер мемонанд. Мисол хоб меранд то сараву конечно мисол чӣ мешавад, подозрительный мешава, аккаунтотона заблок мекунанд. Лично ба фикри ман накунен ҳами кора. Якта аккаунт кунен, ҳалолша кунен. Мисол крупный, мисол скоростоша ай ҳамстер зиёд кунен, ай TapSwap боша, ҳар 20 минут дуромада кор кардан гирен. Мисол чӣ кунен? Ҷамъ кунен короче бародаро. Инам хеле чӣ совет айма. Хеле тамом бародаро, ҳами кати ман 2-3 новост ёфта будам, ҳамура видео карда гуфтанӣ будам. Мисол ина видеоам кардам, дар YouTube мепартоем имрӯз. Касоне ки дар Telegram канали мо подписатсия накардагиянд бародаро, дуроен ҳатман подписатсия шавен, обуна шавен. Самир крипта, ина силкаш. Инами силкаш бародаро. Самир трейдинг. Охираш детайге дора. Ёки силкаша дар закреплёни комментария ё дар описанияи видео мемонам. Короче дуроен бародаро подписатсия кунен. Любой намуди бозиҳо, криптовалютаҳо, трейдинг ҳамаш ҳамо дар ҳамин ҷа мефаҳмонем бародаро. Короче чизе ки дошта бошен, мисол фьючерс дам дар ҷа мефаҳмонем, тарзи анализои трейдинга ҳамаша мефаҳмонем. Короче ин канал полностью дар бораи криптовалюта. Касоне ки мехоҳад ки ай криптовалюта новости бигирад, дуромада ҳатман поиск битен ёки ҳаминҷада обуна бошен. То видеои баъдӣ бародаро дар паноҳи Аллоҳ бошед. Видео маъқул шуда боша, ҳатман лайк, комментария бимонен. Комментариҳои ҳаматона мехонем.